ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сарбардорон ваз 21099 ҳастае ки молодёжини соли бароишаш 2003 сола судишориш бензин, газ ҳар душ кор мекунад. объём мотораш 5 литри инжектора, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4та балонои хариб ки нав аст, 4та дискаҳои худаш, центра замок, танировка 4 моҳи дига, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавои саистани мошин беҳтарин аст. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 20000 сомония ки боз камтар дига муомила мешавад ва вариантҳои алишам дорад ки дӯстон ягон опел бошад. сабаби фурӯхтани мошин тоқам мега барои падарашон гирифтани мошина. падарашон гуфтад ки мошин барои ман намеша, мошин молодёж не, амира барои падарашон гирифтани мошина алишам мекунад, ягон опели соз боша алиш мекуна, мега фақат опел саистани беҳтарин бошад. як соз болош масъала кадоме кати сумкат мехарад, муомила мекунад ай 20000 сомонӣ. дӯстон, рақамошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед ки дигар маълумот пурраша аз ами рақамҳо гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Mercedes Benz C-класса ки сечка простой аст. соли бароишаш 1993 сола судишориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 8 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. раднои краскаами хеле сурха, 4та диска дорад, 4та балонои миёна. хоб салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега россия мера, мега пули билет дар кора, мега срочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон, яъне ки мошин соза мега. хай дӯстон, бо дигар маълумотам мегирем. айни ҳол қарода дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тарафи Хуҷанд мешавад. нархаш 20000 сомония ки нашуд арзон, ягон чи гуфтагӣ нест. ба кадоми шумо агар мошин лозим боша, агар рафта то тарафи амин Хуҷанд, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг занед. бештар маълумота аз ҳамин рақамҳо гирифта метавонед. срочно барои пули билет мега соҳиб бош. Opel Astra аз саҳиббардорон соли бароишаш 1998 сола судишориш бензини холия мега соҳибшуд. объём мотораш 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4та дискаҳои рамашка, 4та балонои 70%, салон тоза, электропакет, магнитофон, раднои краска аз худаша ки мошин номерошам транзит. хай маълумоти пурра бо телефон кати мегирем. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 33000 сомония ки муомилаш дар назди капот мешавад. камтаре дига срочно фақат одамони харидор. марҳамат бародари азиз, рақамҳошон дар поёни видео омода ҳастанд. фақат одамони харидор метавонед дигар маълумотша гирем. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама бошад, метавонед дар номери имо ба саб рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯш дада мемонем ки реклама дада мемонем шава. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон Daewoo Tico аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1998 сола судишориш бензини холия мега соҳибшуд. объём мотораш 5 литр мега соҳибшуд. ами хел маълумот пешниҳод карда гастанд ки як дона сурат дорад. мошини коробка механика аст. ҳамаҷош 100%, яъне ки састияни балонҳо 50%, калпакҳои худаш, раднои краска дар ҳолати кория мега соҳиб бош. мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе. нархаш 12000 сомония ки савдош бо дар назди капот мешавад. срочно мега сум дар кора. ба кадом бардорӣ ки агар маълумотш агар фаҳмо набошад, метавонед дар ами рақамҳо поён мондагӣ занг зада бештар маълумотша аз ами рақамҳо гиред. тикоча хай соза мега соҳиб шуд. бардорон аз шумо хоҳиш мекунам ки як дона лайктон дар видеонавори имо монед ва имконият бошад дар имо ватсаптон силкаша падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз саҳиббардорон BMW 3 Series аст ки BMW 3 Series соли бароишаш 1999 сола ки судишориш бензин, газ ҳар душ кор мекунад. объём мотораш 8 литри простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега ба маълумоти соҳиб шокатӣ.
мошин 4 диска 4 балонои миёна хадавой салон тоза, яъне ки салонаш кожина, яъне ки скамейкош сайста, яъне беҳтарин мошин созда мега бардон хай ҳолати миёнаи созда мега соҳибаш срочно фурӯхта мешавад. дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. нархаш 9000 сомония ки камтар дига муомила мекунем мега тоқа вариантҳои сум мега бардон азиз хайна рақамошон аста. шумо агар харидори аниқ бошад мошин ҳолати миёна хай бигем, яъне ки созда марама дар рақамои поём дар занг зани бештар маълумот шавед. ду бародаре ки амхали BMW сироқ карда буданд нархҳои арзонош ина вариантҳои хуб метавонед ки мошина рафта аз пеш бинед ва савдо карда гиред. мошини фурӯшӣ аз сайбардор Toyota Mark II ҳаст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли барои 1996 солае. хоб сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекард. объёми мотораш 2 литри коробкаш автоматаи мошин ҳолати хуба мега соҳибаш ҳами хеле маълумот пешниҳод карда ҳастанд. мошин 4 диска 4 та балонои простой, яъне ки сайстани 50%, инам 60% хел сайстана мега соҳибшон. салон тоза, магнитофон, родной краска сафеда дар ҳолати корияи срочно фурӯхта мешавад мега бо чақчақ мекунем мега аз пеши капот. мошин дар душанбе нархаш 12000 сомония ки камтар муомила мега дар наздик ҳамин мошин мешавад мега соҳибшон срочно тоқа вариантҳои сум. бародар номерошон дар поини видео мондаги аст. марҳамат одамоне ки ҳам хеле мошин мехаранд метавонед ки мошина рафта бинед. мошин арзон аст, тоқа вариантҳои сум кати. шумо агар бародарам гуфтарам агар шумо хеле мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, квартира, замин, магазин чизе ки барои реклама дошта бошед метавонед дар номери имо васап партоен мо ҳамин хел рекламада мемонем. мошини навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Nexia аст ки соли барои 1996 сола сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. объём мотораш 6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин 4 та балонои средни 4 та дискови худаш, магнитофон, электропакет, салон 1 сола ҳуҷҷат мега дора. свети равной ҳам хел серебрист ки мошин соза мега соҳибшон. нархаш 10000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. мумкин нархи ахирошу барои ки чи гуфтагӣ нест. агар ки шумо харидор бошед як бор дига занг медиҳед ки 10000 меарза ки састани соза ва дуруншам салоншам соз буда. мисол чихолои нав ҳамаш қоидави родной краска тоза ҳак тофтаиса. бардор срочно агар ки мошина нафурӯхта бошад шумо метавонед ки савдо карда гиред. марҳамат рақамошон дар поини видео мондаги астем. занг занед дига маълумотша аз худашон гиред. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-класса Ketayga Sechka соли барои элеганса соли барои 1995 солае. сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. объёми мотораш 8 литри простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин элеганса сайсени шуда мега балонош средни, магнитофон, хоб диска писка ҳамаш қоидави. мошин дар шаҳри хуҷанди бостони нархаш 28500 сомония ки нархи ахирша мега дига арзон намешавад. хай кадоми шумо агар харидори аниқ бошед дар шаҳри хуҷанд бошед метавонед ки як бор дига савдо кунед. харидшон нархаш 28500 сомони нархи ахиршаи кутай соҳибшон. рақамошон бардон дар поини видео мондаги астанд. метавонед дига маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш мо амина бардон наздики дами як дуна лайки бепултона дар видеонавори мо монед. имконият дошта бошед ин ҳамин видеонавора силкаша дар имотон падиса кунед. чӣ мошине ки ба шумо далакура нависед албатта пешкаштон мекунед. Daewoo Nexia сайбардон бояд тайга аст. Daewoo Nexia соли барои 1995 сола сӯзишвориш бензин газ ҳар дош кор мекунад. свети ҳам хел радной ҳам хел кабутаки савза хай бо дига маълумотша мегиред. объём мотораш 4 литр мега соҳибшон. бензин газ ҳар дош кор мекунад. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. 4 та балонои 60, 4 та калпак, салон тоза, электропакет срочно мега сум далакура ба ҳам хотир мефурӯшем. мошин дар шаҳри хуҷанд бардор нархаш 10000 сомония ки сайстаниш хуба. марҳамат рақамошон дар поини видео мондаги астем. ба кадоми шумо агар ҳамхе Nexia лозим бошад дар шаҳри хуҷанд бошед метавонед дига маълумотша як бор дига аз соҳибашон гиред. марҳамат. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Hyundai Starex ки соли барои 2002 солае ки сӯзишвориш дизеле. объёми мотораш 3.2 литр гуфтага соҳибшон. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега мошини мусофиркаша 4 та балонои 60, 4 та диска, салон тоза, магнитофон, родной краска ҳам хел сервиста. маълумоти 100% пурраша мега соҳибаш ба телефон мега хидм мефаҳмофтага соҳибшон фақат одамони харидода.
кадоме ки амхали хундаи Starex приз давдан дар видеои оянда ина шумода вариантҳои хуб аст мошин, яъне ки Starex дар шаҳри Душанбе нархаш 32000 сомония ки боз муомила мекунем мега дар назди мошин соз рафтага соҳибшон. Марҳамат дӯстони азиз, метавонед маълумоти бештарша аз ами рақамҳо поён буда гирен. мо бошо навора давом медиҳем. мошини фурӯшӣ аз Сайбардор навбати Opel Astra J аст ки соати сирхай соли барои 1999 соли судишвориш бензин газ ҳардош кор мекунад. Авбиё мотори 6 литри пурастой коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон амихел маълумот пешниҳод кардагианд. мошин 4 диска дорад, 4 балонои средни электропакет хадавой кардагия мега ҳуҷҷатош бучидагия. хай бо бештар маълумот бо телефон кати як бор занг зада мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 28000 сомония ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. мошин беҳади бад арзон дӯстони азиз, мо намедонам ба кадом хотир, ба хотири светаш бошад ки ба хотири намедонам миёнаш ягон чизаш нархаш беҳади бад арзон аст. рақамошро дар поёни видео ҳастам, метавонед фақат одамони харидор занг зада бештар маълумотша гирем. 12 мошини фурӯши навбатӣ аз Сайбардор Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1996 соле ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. авбиё мотораш 6 литри пурастой коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 80 фут, 4 калпако, яъне ки чизои хушуд аст. хоб задагӣ пушидагӣ умуман надорад мега, ланҷерош мега, яъне ки варид надорад мега, умуман чашкаош соза мега, кондиционер дорад, кор мекунад. ҳуҷҷат ҳаст, хадавой мега нав карде, мотор мега 100% мега, сайсеми мошин беҳтарин, магнитофон, родной краска, салон ҳамаш тоза аст. мошин дар шаҳри Душанбе бардор нархаш 27000 сомония ки бо савдо ва муомила мекунем, кондиционерам доштааст. мошин чотка ба кадоми шумага лозим бошад дар рақамошон дар поёни видео мондаги ҳастам, метавонед дига маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин караван гирен. марҳамат, занг зани солаш 96 сол аст. дӯстон, шумо агар амхали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира роёкне реклама ада мемонем, ин буд 12 мошини фурӯшӣ мо ки пешкаш кардем. то видео оянда худом габон ҳамаи шумо.